Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахштеҷи. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем, ки пешкашту мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд, ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд, ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем, ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба ҳисаби мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. баъдон Toyota Camry аст, ки американка меган хабу аниқ мекунад. Соли бароишаш 2007 сола, ки бензини холия судишфуриш. Моторш 2.4 литра, коробкаш автомат аст. Системи мошин мегад нахаду беҳтарин. 4 та балон мегад нав аст, 1 сола ҳуҷҷат дорад. Хадавои кадаги аст. баъдон азиз мошин мегад 4 диска ҳамаш 100% мегад, ягон камбудиша нагуфтиян. Радио классикалам хе сери бирис, электропакет, кондиционер, кожни салон ҳамаш 100% номерош транзит. нархи мошина мега 85 та гуфтасем, бо арзон ам мешавад. ин мошин дар ноҳияи Восе қарор дорад. рақамои Тоҷикистон аст ва рақамои Россия. дар рақамои Россия WhatsApp пайваст дорад ва рақамои Тоҷикистоншон кор мекунанд. одамони кам каред на харидори налиши боша мега, бо арзонтар муомила мекунем. ҳама ҷои мошин кор мекунад 100%. дар ноҳияи Восе 85 000 сомонӣ. Маърамат дигар маълумоташа аз рақамои Тоҷикистон ки ай Россияшон гирин. агар шумо тамохали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон чи барои фурӯхтан амохта дошта бошед, метавонед ки сурат маълумот чорӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. лайкҳоро занед ва навори моро дар WhatsApp имото подписаш кунед. дем мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдон Opel Vectra B аст, ки Opel Duty соли барои 6 1997 сола, ки судифуриш бензини холияи мошин мега, умуман газадагӣ нест. моторш 1.616, коробкаш механика, системи мошин мегад бе ниҳоят тоза мошин мегад, як даст гаштагӣ мегад, хеле золотисти света такси, умуман гаштагӣ нест. чихолои нав задаги аст, 4 та балон мегад 80%. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи июла мегад срок дорад, задагӣ пуштаги умуман надорад. 4 калпак, 4 балони 80%, салон тоза, люкам дорад. мошин мегад баъдон умуман такси гаштагӣ нест, вообще газандагӣ нест ва мошин мегад як даст гаштагӣ мегад, мисол фақат барои кори оилавӣ. нархи мошина мегад 30,000 сомонӣ гуфтасем, бо арзон ам мешавад. ин мошин дар шаҳри Норагда қарор дорад. рақамои Тоҷикистон аст, кор мекунад ва рақамои Россияшонда имо WhatsApp пайваст дорад. ҳар душон кор мекунад, кадомишда шумода удобна бошад. одамоне ки мехаранд, бо арзон мешавад, муомилаи хуб. мошин мегад 100% бе ягон камбудӣ, як даст гаштагӣ аст. хай бе тарифи кадомитон мехарен, дигар маълумотоша гирен. лайкҳоро занед ва навори моро дар WhatsApp имо чиз дорем, подписаш кунем. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдон ВАЗ 2109 ҳаст, ки мошинои советский молодёжни соли барои 6 1997 сола, ки судифуриш бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш мега 1.6 инжектора, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ду дари пеш мегад кнопка электропакет, 4 та мегад даро, центр замок мегад пулт кативӣ мешавад, задни камера, 4 та балон мегад 80% ва 1 сола ҳуҷҷатам дорад. 2 та дискои аққӣ мегад, галега мегад, дар мегирад, хеле молодёжни янги галеко барбарнозин дискои аққӣ бош, яъне дига хеле хайбо аниқада мегирен. мошин мега молодёжни чихолои нав, магнитофон ҳамаш кор мекунад, 4 балон 84 диска 100%. инам хе светои радио аст. мошин мега молодёжни ягон расход надорад. срочно мега сум дар кора, бо нархи арзон мефурӯшад. нархи мошин 11000 сомонӣ аст, ки бо ягон сум мега муомила мекунад. ин мошин дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. мошинчае ки арзон, ҳамаи расходша кадаги аст, ягон камбудӣ надорад. центра замок, дарош пулткати уй мешавад. одамони наличи харидор бошанд мега, бо муомила ам дорад. ина рақамошон аст, TCL кор мекунад. метавонед аз ҳамин рақамо бештар маълумоти пураша гирен. марамат занг занед. агар шумо тамохали мошинои фурӯшӣ бошад, ёки хона, замин, квартира, метавонед ки сурат маълумотша ҳамин херан гирен, бардор рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдон гурзавои газ 53 аст, ки соли барои 6 1980 аст, ки судифуриш бензини холия. коробкаш механика, системи мошин мегад беҳтарина мегад, мошин мегад ҳамин хелам боша 100%, хелае ки дасти як одамда гаштагӣ. ҳуҷҷатҳои мегад мошин то моҳи июна мегад срок дорад. 4 та балонш мегад 80%, мошин мегад 100% ягон камбудӣ надорад.
яъне ки хай барф дай таги барф дай, яъне ки мошин 100% ягон камон айҷош заводид мешавад, мегири корта сар мекунӣ. нархи мошина 30,000 сомонӣ гуфтам бардонед, бо арзон ҳам мешавад. ин мошин дар шаҳри Роғонда қарор дорад. вариантҳои алиша ҳам аст. ягон мошинаи мисол ҷиб мусо боша мегӯяд турбо 4 ҳам хеле мошина кати алиша мекуна мегӯяд, чӣ хеле ки мисол дарсандаш ёки инаша маслиҳат мекуне, фақат ҷибҳои мисол ҳаме турбо мегӯяд соҳибшон, яъне мусо кати. кадоме ки сум кати мехарад арзонтар мекунад, мисол гурзавои газ 53 100% ягон камбуда мегӯяд мошин айҷош заводид мешавад 100% дар ҳолати кория. дута рақамошон аст, рақамои Тоҷикистон ҳардуш, яташда имоят, ятагашам кор мекунад. Дигар маълумотам марама гирем. панҷум мошини фурӯшӣ аст баъдро Opel Vectra A аст, ки соли барои 1993 сол ки суҷфирӯш бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош 1.6 модулай коробкаш механика, сайсани мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд хадавои кадаги 4 балон мегӯяд 60%, 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, салоншам тоза. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника мегӯяд 100% мегӯяд корта рафта буд мекунӣ, ягон камбудӣ надорад. яъне ки айҷош заводид мешавад 100% бе камбудӣ мегӯяд соҳибшо хелай дасти ягодамда гаштагиай. нархи мошина мегӯяд 19000 сомонӣ гуфтаем, бо арзон ҳам мешавад. ин мошин дар ноҳияи Ҷайҳун Қумсангирда қарор дорад. рақамо мегафони Тоҷикистон ва рақамои Тисел ҳастад. дар рақамои Тиселшон имо баста пайваст ва рақамои мегафоншонам ҳарду номерш опшин кор мекунад. одамоне ки наличи мегӯяд сумкати мегирад мегӯяд арзонтар мешавад, мошин мегӯяд нахадо мегӯяд соҳибшон. ина рақамошон кор мекунад, мошин 93 ҳама ҷош кор мекунад. дигар маълумотои пурраша гирем. дӯстони азиз, лайко разанем ва силкаи навори мо дар васаи имо чӣ дорем подписаш кунем. чӣ мошине ки шумо мехоҳед дар комментари нависед, мо мошинаи гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ҷиб мусо аст, ки соли барои 1998 сол ки суҷфирӯш дизеле. объем моторош 2.9 литр, коробкаш механика, сайсани мошин мегӯяд нахаду. хоб 4 табалон мегӯяд 80%, хадавои шамкадаги аст, мошин мегӯяд 4 диска, радной краска, светаш ҳамаш аз худаша мегӯяд. ҳамин як дона сурат дошта, ки ҳамин сурата пешниҳод кардем, дигар суратош нест баъдрон. як дона сурат дошта, мошин мегӯяд нахадвай. нархи мошина мегӯяд 28500 сомонӣ гуфтаем, бо арзон ҳам мешавад. ин мошин дар ноҳияи Дарвоз қарор дорад. рақамои расмӣ аст, кор мекунад ва дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст доранд. вариантҳои алиша ҳам аст, мегӯяд ягон мошини Opel боша мегӯяд алиш мекунем. Opel хетчбека, Sidana, Vectra, мисол каравана хай хитон пешниҳод ки фақат мошини Opel кати мегӯяд алиш мекунем. кадоми сум кати мегӯяд бо арзонтар мешавад. мошин нархаш 28500 сомонӣ бардор дар ноҳияи Дарвоз, яъне ҷиб мусо 100% мегӯяд бе камбудӣ. мошини хеле ки дар дасти ягодам гаштаг аст. дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо гирем. ҳафтум мошини фурӯшӣ аст баъдрон Daiwon Nexia аст, ки светои сафед соли барои 1996 аст, ки 1996 сол бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мегӯяд 1.6 литр, коробкаш механика, сайсани мошин мегӯяд нахаду. мошин 4 моҳи дигар мегӯяд ҳуҷҷат дорад, хадавои кадаги 4 дискавои худаш 4 балонаи 70% дорад. чихолои нав, магнитофон ҳамаш 100% кор мекунад. мошин нахадо мегӯяд хай ҳамин бампери ақиб камтарак мисол хеле сарапи надошта, дигар маҷош 100% мешон. мошин мегӯяд нахадо дар ҳолати корияса, чихеле ки дар навор дидестен, яъне 100% мегӯяд соҳибшон. нархи мошина мегӯяд 16000 сомонӣ гуфтаем, бо арзонтар муомилаи хубам дорад. ин мошин дар ноҳияи Рудаки Ленский районда қарор дорад. мошин мегӯяд нахаду. рақамо мегафоншон аст, кор мекунад. метавонед аз ҳамин рақамо бештар маълумотша гирен. одамони наличи мехайдаги боша мегӯяд бо арзонтар мешавад. 96 сол гавд бензин мошин Daiwon Nexia 100%. дӯстони азиз, лайко разанед, дариқ надоред чӣ мошине ки дароқара дар комментари нависен, мо ҳам мошинаи гуфтаги шуморо видео карда пешкаштон мекунем. агар дар кадоми шумо ҳам хали мошинаи фурӯшӣ, мошинаи боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан ҳам хел бошад, шумо ҳам метавонед ки ҳам хали сурат маълумот чорӣ кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст, ки дар кузофи хетчбек молодёжни соли барои 1996 сол ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мегӯяд Peugeot 1.6 литр, коробкаш механика, сайсани мошин мегӯяд нахаду. мошин мегӯяд ягон расход надорад, мегӯяд соҳибшон, не ки нашод ҳуҷҷат, хадавои чизо ягон маълумотош нест, барои ҳамин як бор дигар пурсида мегирен. срочно сум дар кора мегӯяд мошина арзон мефурӯшад, не ки умуман алиш намешавад, тоқа вариантҳои суми холӣ. нархи мошин баъдрон 24500 сомонӣ аст, ки бо камтари дигар арзон мешавад. мошинчаи 96 сол ки нахадаи Opel хетчбек. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад.
беҳуда мегӯяд нороҳат накунед, то қасуми холи алиш намешавад. Кадоме ки мехаред на бу арзонтар мекунам 24500 сомонӣ. рақамҳои телефоншон мегафон аст. Марҳамат дига маълумотро гирем. мо бошад навора мисол давом медиҳем. бисёри бад гап намезанем дӯстони азиз, лайкора занем. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбадрон Toyota Corolla ҳастае ки светои серебристи соли 2006-2005 соле ки суди фурӯш бензин газ ардаш кор мекунад. моторош мега 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои худо, 4 калпак, салоншам тоза, мошин мега нахаду хай маълумотои бисёро шунеса бадонад барои ҳамин худатон мегирем. мошин ҳам алишия, ҳам мисол сумкати. нархи мошин мега 55000 сомонӣ аст. бо камтар дига муомила мекунем мега ёки ба ягон Mercedes сечка кати алиша меш фақат сечка кати мега алиш мекунем вариантои худшона пешниҳод кунам. ин мошин дар ноҳияи Ёвонда қарор дорад. рақамошон мегафон аст. кадоми шумо мехаред аз ҳамин рақамошон бештар маълумоти пурраша гиред. марҳамат занг занед. мошини фурӯшӣ аз сайбадрон Daewoo Lanos ҳастае ки светои сафед соли 1997 ҳастае ки бензин газ дорад. бадрон аби моторош 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин бадрон на безеб на зури ки ҳолати миёна мегад нахадое ки маълумот вобше надорад. балонш хай среден салон шамсуд аст. мошин хеле танашта кам кор дорад ки хеле мисол рафтомадаш соза бадрон фақат аби косметически камтар кор дорад. ба хотир ин ки нархи мошин мега арзон када мефурӯшем. нархи мошин 7500 сомонӣ аст. бо камтар дига муомила мекунем мега ин мошин дар территорияи Душанбеда қарор дорад. кадоми шумо мехоҳед ягон вариант дошта бошед, рақамҳои телефоншон мегафон аст. аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотоша гирен. бозам такор шава лайкора занен ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен пони худ подлисаш кунед. мошини фурӯшӣ аз сайбадрон Toyota Corolla ҳастае ки светои сиёҳ Toyota Corolla D соли 2006-2008 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош мега 1.6 литр простой, коробкаш автомата, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балон мега нав аст, 4 калпак, салоншам тоза, ҳамаҷош кор мекунад. дӯстони азиз, неки хай баъзе маълумотош нест. барои ҳамин барои ки айбо вобаста намекунед наша худатон пурсида мегирен. нархи мошина мега 60000 сомонӣ гуфтесем. бо арзон мешавад. ин мошин дар шаҳри ҳисорда қарор дорад. 60000 сомонӣ аст ки нархи арзон аст. хай камбуди мошина нагуфтед. кадоми шумо хе Toyota Corolla D мехарем бардрон бо маълумотои пурраша аз рақамҳои поёмда мегафона мегирем. одамоне ки мега ҳам хеле мошин намехаранд, сумшон кам аст, мисол беҳуда мега нороҳат накунад, чунки одами коргар ҳастанд. танҳо наличкати мега бо ягон сум муомила мешавад. 60000 сомонӣ дар шаҳри ҳисор кадомтон мехарем. марҳамат занг занед. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбадрон Mercedes-Benz C-Class ки сечка соли 1993 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. аби мотор 1.8 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин радной краска инам хеле аст. асфалт нисбета чихеле нохеле бадрон 4 калпак худо 4 балони нав дорад. салоншам тоза, мошин мега нахадо аст. камбудиша нагуфтан ки нашуд хадавой ҳуҷҷат и чизои ягон маълумотоша яъне пешниҳод накардем. барои ҳамин кадомитон мехарен 100% асоибашон мегирем. салони мошин мега тоза, люкам дорад, магнитофонамаш кор мекунад. нархи мошин 27000 сомонӣ аст. бадрон ки бо камтар дига мега муомила мекунем неки бисёри бад не. ноки рости гап неки нашуд амин мисол расходи мошин ё камбудиш ягон чи гуфтагӣ нестанд. одамое ки ҳам хеле сечкаҳои простое ки мехаранд бо пурсида мегиранд. ин мошин дар территорияи Душанбе аст. нархи мошини 27000 сомонӣ. рақамҳои телефоншон мегафон аст. агар ҳамин сечка савдо нашуда бошад метавонед ки шумо савдо када гирен. шумо дам агар ҳам хеле мошини фурӯш аз ҳамин квартира бошад метавонед ки сурат маълумотро рӯй кунем. мо фурӯшда мегузорем. хоб ин бо 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.